салом дӯстони меҳрубон, гуфтанем ки ба ҳеҷ кас кор надорам, яъне ки ба ягон авиакас ягон кас пас зада нестам. Ҳамаш бародаронам, беҳтарин шахсҳо ҳастанд ки алҳамдулилло то чанд қайб бисёршон ҳам қадар хуб астай. Хеле бад нархора ҳар кадомаш мефурӯяд ки ай ман бигирӣ. Авиакасе ки постоянно ман реклама мекунам ҳамин Тош таксия, яъне ки авиакасе Азия, бародари худмои Шерелия ки ҳаматун мешиносед иншалло, дар корои хайрай. хоҳиш мекунам занг бизанед. хубии кори ҳамин хеле ки официал накор мекунанд, қатъи одамои боварӣ бародари худмонанд. Агар ягон мушкилӣ шава рафтан паридантун наша эйсна ба тамоми шаҳрҳо ки гирифте дар ҷош мегардонанд, мақсад билетуна метиҳанд. хоҳиш мекунам аз шумо видео кӯтаҳак аст чиста бораи ҳамин авиакаса реклама, занг бизанед, билетҳоро бигиред, ба тамоми шаҳрҳо ҳастанд ва дар ҷош бо возврат ҳам доранд. агар ягон мушкилӣ шава, худованд мушкилӣ ҳеҷ каса набинам, дарди сартон набинам. раҳмат барои ҳамаи хизматрасониту. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. аз номи мо саломиги авиакаси Азия. салому алайкум дӯстони азиз, бародарҳо харо. авиакаси Азия иншалло дар хизмати шумо номро 24 соат гирёна метавонед ки занг бизанед, билетҳои худтонро харидорӣ кунед. номро эътироф кам. хуб, бародарҳо харо кадомое ки авиакаси Азия билет мехаред, дар ҳамон билетҳо махтам ҷавоб мегӯм, додачам дар сари компютери штагӣ зангҳои шуморо ҷавоб мекунад. ба он хотир ба дил пур харидорӣ кунед, ба тамоми давлатҳо билетҳо ҳастанд. серкай канали ютуби ман дар поёни ҳамин описание ҳастанд, метавонед ки бидоред дастгирӣ кунед иншалло. ай сипас видеоҳои авиакаса, ин видеоҳое ки дар шаҳри Москва ягон авария мешавад, ягон гап хабар мешавад, иншалло ман худам мерам ба отчёт видео мекунам, пешкари шумо мекунам. хуб, бародаро, зинда бошед, худтон эҳтиёт кунед. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ.